Сара бардор, сара бардор. Ака, ака. Бихой, бихой. Чия? Қурбақа чие? Хеле қурбақа. Наёфтӣ, наёфтӣ. Ака, ака. Ака. Қурбақа чие? Ака, ака. Қурбақа чие? Наёфтӣ охи. Чие мегӯм? Ё кардахам. Не, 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 ака, ака, ту бояд биёӣ. Гӯшти хам. Барам қаматра гуфтадум, а олиё шарти ма ҳастай, навбати ма ҳаст. Гап нест. Иломҷон, ту ёфтӣ, яъне ки ҳозир бо як надидаси охи, а? Хинака ё ки дар? Тайёрӣ, а? Бале, бале. Ака. Чия? Нақаб ба даст, ба даст нақаб. Эй! Ох, ба даст нақаб, чи бе? Ака, ака. Э, не, чизи хурдаи нест. Ака, аба ча чизи хурдаи набоша, ман дар даҳи ту мемонам охир. Нақаб, ба даст нақаб, чия? Намекунӣ. О, чия охи? Намедонам ман чи. Ака, ака. Ягон балуи нолшаша чи? Метавонӣ ки хе ба даст наёфтӣ чия? Хубе? Не, охи наёфтӣ чия? Не. Як бор га ака, агар наёфтӣ ба даст меқапӣ. А, папши. Дӯстони азиз, амира дар комментария, яъне ки дар ҳамун идея як бародармон буда, гуфт ки ака илтимос ҳамин корра бикӯ, не ки ина лодкара дар даҳаш монед. Зинда бошед. Иломҷон, чӣ буд? Попши. Ака, Илом, ака. Чия? Ҳела бардорӣ кардӣ, а? Не, чия? Ай, буш бугум. О. Сев.